Салом алейкум бародари азиз. Умедворам тансиҳат хонобод ҳастен. Хоб телефон овардем, телефонҳоро нишон дода мегзарем. Я партияи нав A23 овардагем, Vivo E22 овардагем, Vivo E22 гарани хадавоя, телефони беҳтаринай. Ҳозир аи гарани бисёр гирифтесиян, дидесте. Дизайнаш вообще мощный бадай, 50 мегапиксел камераш, 5000 мач батареяш, отпечатки пальца шуда баршай. Памяти 64 гигабайт, 18 ватт быстрый зарядка поддерживать мекна. 64 гигабайта арзон кардем 9900 рубл. 9900 рубл ду цветай. Цвети нихали хушру бо нихали кабучаранг, сиёҳи кабучаранга. Ду цвет шомадага чихали дидесте миқдораш камтарай. Так 20-25 дона где-то. Баъд A23 сёрёи модели хамешносе. Ям телефони шустри хадавои зурай. Дизайнша дидесте ранги A52 кардаган. Нав пачкан бародаро телефоно чихали дидесте коробкан нав пачкан. Хоб иам миқдораш кама, иам нархша гуфта мегзарем. Аксия рафтеста, аксия 17000 рубл. Каси ай YouTube, каси ай Telegram мебия мега ки мо шуморо дар Telegram ё YouTube дидагем. Нархша 17000 да метем. Да магазин 17990 рублей защитное стекло, чехолаш бо подарка. Именно барои подписчикои Ardo Market да Telegram ва YouTube бародаро. И видео ба бародаро паҳн кune, историётон да партоен, иншоалло барака меёве, ҳам шумо ҳам мо. Нархша гуфта гузаштам A23 64 гигабайта 17000 рубл. Каси ай YouTube Telegram мебия. Vivo 9900 рубл 64 гигабайта ишам ушам. Беҳтарин нархай бародаро. Ба як чиз дига гуфта мегзарам. Каси YouTube медура ё ами видеои моро дидестай дар YouTube, дурӯя обязательно комментария да нависе ки шумо да чӣ телефонҳо аксия кунем. Мисол ки да чӣ телефон дар корай. Комментария да просто нависе ака мисол ё додар меге мисол чӣ куне ки. Хоб да мо ам хали телефон дар кора A03 амро аксия ё ки мисол Redmi дар кора Redmi ни хали модель аксия куне. Тамом иншоалло бо ҳадди имкон нархошро арзон мекунем, аксия мекунем, оянда ҳаракат мекунем, мо ҳамвақт телефонҳоро бо нархҳои дастрас фурӯшем. Иншоалло нархҳои мо беҳтарин нархҳо қатъи фурӯхта мешава ҳама вақт. Фарқ надора ай праздник неста. Дига намуди чизо ҳам дорем, дига намуди телефонҳо ҳам дорем дар магазин мо чихели десте. Realme, Infinix, Vivo, Oppo, Tecno, ҳамаи намуди телефонҳо, Samsung, Redmi, ҳамаи чизо ҳастай. Чимоданҳо аксия рафтестай, чимоданҳо 2400, 2800, 200, хоб сумкаҳо, ҳар хел нархҳо қатъи наушникҳои беспроводно ҳам иншоалло нархҳои беҳтарин қатъи духи чизи дар кора иншоалло ай техника бо нархҳои дастрас аст. Авиакасам гарантияш қатъи нархҳои беҳтарин қатъи мефурӯшем авиабилетҳо. Ин номерои мо бародаро метавонед спокойно занг занен. боқӣ худо нигаҳбон ки чӣ саволе дошта бошанд номерҳо ҳастай дар Telegram, дар YouTube ҳам нишон дода мегзарем. Хоб саломат боше, худо нигаҳбон тамоша.